صلوا عليه شافع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي. ассалому алайкум тамошобинони азиз, имрӯз мехоҳам интернет магазини апаҷони Сабринара аз шаҳри Тамбов барои шумо шинос кунам. Апай мо дар группа доранд дар WhatsApp ва Telegram. Ман силкаҳоша дар якум комментария закрепид мекунам. Дар интернет магазиншон анамихел сатру куртаҳои мусулмонӣ савдо мекунанд. Сатрошон ай 250 рубл то 450 рублай, куртаҳошон ай 1000 рубл то 1500 рублай. номерое ки дар рӯи экран мебинед шумо номерои апай Сабрина ҳай. Метонен занг бизанед, метонен шумо дар силкаҳое ки ман дар якум комментария закрепид мекунам будроен, тамошо кунен. ҳар ҳафта бору куртаҳои сатру румолҳои нав ба нав мебиёранд. Метонен ки заказ кунен. Доставка тариқи почта ба ҳамаи шаҳрҳо доранд. ҳатман айнои мо бинависен ва салом барасонед. ассалому алайкум тамошобинони азиз, шомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз рӯзи 15 июл 15 июлай ана ин зданияи шарқи озод. имрӯз мо конференсия дорем. дар ин момент соат 9:35 саҳарай, соати 11 конференсияи мо сар мешавад. баромади мо то охири навор бо мо бимонед. обязательно видео мекунам баромадома, суханома, ҳамаша зала, духтарора, ҳамара видео мекунам. тамошо кунед духтаро, кадоме ки дар хона шитагия ё кор барои танҳо барои занҳост кор кардан мехоҳад, обязательно дар номерои ма рӯи экран дай бинависе. ин видео танҳо барои ҳамон шахсоне ҳаст ки бовар намекунанд компанияи мора, ойликои мора, корои мора. ин доказательство бигем барои ҳамон шахсое ки аз ҷиҳати хубиш да мақсад духтаро натарсена. дар асл ҳаст действительно роста маошҳои калон мегирем. ана зиндагимон аз рӯи ҳами алҳамдулиллоҳ пешрафтаста. ҳар як кас роҳи бизнеси худша дорад, лекин худованд барои мо ҳамин роҳа нишон додай. ҳамаш ба розигии аллоҳ кор кардестем. ана иҷа пеши цирка иншоллоҳ будроем бо видеора давом метиҳем. Апау хоҳарони азизу меҳрубон, ин ҳазорҳо маротиба ҳаст ки ман дар канали худам компанияи Фаберлика баҳри шумо шинос мекунам ва бисёр таъриф мекунам. шумо менависен ки бисёри баъд таъриф мекунам. он чи ки аён ҳаст ҳоҷат ба баён нест. боз мегӯм ки алҳамдулиллоҳ зиндагии ма 100%ай, лекин аз рӯи анамин компанияи Фаберлик зиндагии ма бо 1000 маротиба хубтару беҳтар шудагиай. ягон фикр накунен духтарои азизу меҳрубон, фақат биген ман метонам тамом. дар номерои ватсапи ма бинависен, ҳатман барои шумо кора меомӯзонам. аз 14 сола боло метонам ҳамроҳи мо кор кунад. ина духтаро зала шурӯъ кардем. меҳмоно оста омадастиян. худо ба шукр уҷа дастаҳои гулмона овардан, гуломона диҷеймонам омад. инаи гуло барои директоро мо заказ кардем. ҳамаи директоро вай кардем. барои коргаромона дипломошон, анаи дипломошон япаҷони ширинаки ма. инаиҷа падаркоҳо ҳама да упара духтаро ҳам
کنه زندگی ما را میدونه. خلاصه کار آسان نبود. کار آسان نیستش بود و دست آوردنم آسان نیستش دختران. و امروز من میخوام که یک صحبت آزاده برای هر یکی شما داشته باشیم که کار بعد همینجا کنفرانس برآمده ایم. از کنفرانس ما باید کار صدقاً بکنیم، از تحصیل کار کنیم. دخترای عزیز مهربان، من закрытие серебряный директор. Hamma бонусова почти фестиваль. Иншаллах, я каталог пас. Хам золотой бонус, хам рубиновый директор. Бонус ма як яку харша мегирам. Ҳар як каталог ма дута бонус мегирам. Бовар накунед, ман 400-500 ҳазори гирисӣ ҳар як каталог мегирам. برای هر یک ما باید با خود ما نمونه باشیم و خود ما برای خود ما موتیواسیون باشیم که ما باید به کوچه برویم با خودمون اول دوست داریم. اول انسانیت باید خودش دوست دارم. وقتی دوست می‌داری، انا بعد زندگی دوست می‌داری، انا بعد فرزند دیگر باشد. هر واچه رو باید خودمون دوست داریم. خوشرو باشیم، خوشرو انا تعاون کنیم، خوشرو گردیم، در جای‌های خوشرو گردیم. انا رستوران‌های پیش دمو باید بشینیم تعاون کنیم. انا همین برای من همین موتیواسیون بود. من یک کدوم نگاه می‌کردم که کدام دختر کار کرده پول گرفته، ما تبریک دارم. ما اگر نمره 168. امیدوارم که همه ما باید موتیواسیون بزرگ از اینجا میرویم و از
صحت شما انا همین من مارکسیسم میگم احاجار عزیز صحبتان باز هم مستقلن کنید انشاءالله که به زینه‌های بلند حبیبی میرسید باز جایزتان به شما تقدیم کرده میشود тамошобинони азиз имрӯза конференсияи мо тамом шуд бо хубӣ анҷом ёфт ҳамада маҳқул шид умедворам ки барои шуморо маҳқул шидагиай лекин навори мо давом дора ҳатман то охири навора тамошо кунем фикри ақидаҳои хутуна оиди видеоҳо бинависен чӣ хел мотиватсияҳо шумо дар кӯра ки ман навор кунам раҳмат ки барои мо комментария менависен аз ҳамаи шумо миннатдорам раҳмат ки дастгирӣ мекунен наворҳое ки дар канали мо реклама карда мешавад худованд ҳар куҷое ки ҳастен ҳамаи шуморо ба орзу мақсадатон бирасонад азизони нури дида миннатдорам аз ҳар яке шумо салом алейкум тамошобинони азиз имрӯз бо як рӯзи дигар аст ман корвон омадам киртахарӣ ҳар рӯз як киртаи нав кадестем худо ба шукр иҷа моя магазини говара дуромадам ва говараҳоша заадно мада маҳқул шудан видео кардам новинкаҳо аҷоибот фасон нав буромадиянд ябне необычный ихалиноша бигем ки бо ма якум бор дидам инаи ҳози ман нишон метим ко ана ёра бинеда чихе хушрӯанд я ҳодиса мада маҳқул шид ман нағз мебинам хеле чизора туя нағз мебинам арӯсбария нағз мебинам хеле чизора беҳад дӯст медорам меҳмонӣ дар хонаи апам давом дора апам манту кадайма фотим чикхо вай ирӯз кирта гирифтим тамошобино иҷа мустафо майда чайда харида оварда инаи киртара гирифтам корвон рафта будам ман корвон рафтам апа манту кадайма ини смота чайда харидам угадат кина ки ман барои чӣ ёра харидагим шумо угадат кина дар комментария бинависе ки ман ёра кадом сабаб харидагим ина киртаи дарози хушрӯй кирта 250 сум и 180 сум бо арзон кадум ҳамин разбор кадум арзон кадум ира 220 сум гирифтим иша 160 инам хали фотима чикилховай тамоман ту мехӯрем барои мо иштиёи таом касоне ки хурдисиям барои шумо низ ҳамчунин дар ин гармӣ тамошобино фақат об ай холодильник мехӯрӣ мурдаем гармида ӯ хонаш кондитсионер дора мо дар иҷа шидем кӯдакода иҷа калон небозӣ кадан ҳамҷа хош бурд фотимара баъди вай тамошобино ай хонаи апам буромадам ва бо анам парки нав як бор худам тоқа рафта будам икарат кӯдако якатин бурдум иҷа мо офтобак даштагем ана беҳад калони хушрӯ баландишам достаточно бигем баланд беҳад фасони зур кӯдако тарсидан бовар кунед аяҷаҳат тарсида аяҷаҳат хирсандӣ доранд барое ки вақте ки дар Новосибирск ман ёра офтобак дашнодагӣ будам офтобаки Новосибирск ҳама ҷо шишакати маҳкамай иҷа бигем ки то инами гардани мара инамиҷа баландиам ҷа то гардани мая ва усуш бигем ҳуяй болош ҳуяй чаро анохай кам метарсӣ лекин ҳамаи ҷош маҳкамакай оилавӣ омадем апам кати кӯдакош кати ҳама каса оилавӣ омадем беҳад калони хушрӯ ябине ҳама ҷаҳона мебинӣ ай боло иҷа и хушрӯгия бине мошалло и фасония бине ҳазор раҳмати калон аввал ба Аллоҳи меҳрубон ба ҳама духтарҳои группа ва ба компания Фаберлики барои мо ҳамихел шароити пурра муҳайё кардагиай ана тамошобино дайрое ки оси ман видео кардам ку дар офтобак штаги будем мана офтобак
телефони ма наздика чи ана аҷа ма апам оилавӣ омадаги и аквапарки бая тамошобино навк шудаги анку аквапарк карта да пул мемонӣ карта мечанта медроӣ чиқадр дайрои хушрӯя бинен як ҳодиса аҷоибот мошоаллоҳ беҳтарин инаи ҷая бинен лави ода марҳамат дам мегирӣ ҳеч кан нестай бо ирӯз ба тақдири мо мустафо муҳаммад пеш давидест бия мустафо будиш мустафо صلوا عليه شافع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة صلوا عليه شافع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة الصبح بدا من طلعته والليل دجى тамошобинони азиз рӯзи мо ба анҷом расид мо омадем хонаи очам янгам фатири қатқат кадай чака гирифтем торт напитка ҳама чӣ гирифтем дар болои каравот дар таги ангуро якҷоя то